ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, бисёриётон безоштаги реклама неги гӯш кунед. Бисёриётон охирон бор мара гуфтен ки апай хуҷат чихе ту дафъа беле кор намекунӣ, ин қадар мисол чиз харидӣ чихе мешава, мегам мешидаем хел. барои ҳамин дӯстони азиз рақамҳои раъноро мемонам дар рӯи экран. Да фабели директора рано кора анам хеётон меса ки ранги ма ҳеч ко накарда соҳиби хеле чизо мешаве ва бо дафъаберлик аксияҳои нағз рафтиса дӯстони азиз. Дафъаберлик медонед чи хеле купон специални купон бромадаги папути вақте ки покупка мекунед ба фикрам ва купон шумо да мебия активировать мекунеша ва шумо мумкин ки соҳиби телефон ё поездка ягон ҷо шаве. хулоса харид мекунед тамом. барои ин дӯстони азиз, ай ҳама ширкати боэътимод, ай ҳама ширкате ки уже одамо результатша дидагиянд, ин ширкати фаберликай дӯстон. Ин пӯшида нест, ин таъриф нест, ин ягон чи нест ки мисол ма бигӯм ки мисол дурӯғай. ҳаматон результатша дидагиен дар блоги рӯзанакҳои тоҷик. ба ҳамин хотир дер накунед. олиам сари бахтай вақти гап заним звонок шуд, гӯш кунед дӯстони азиз. касоне ки мехоҳед кор кардан, реально пул кор кардан, марҳамат, фабелик ҳама вақт барои шумо ҷои кор тайёр мекунад. шумо ҳичи аз шумо намерава ки дар фабелик кор кунед, просто покупка мекунед. ҳамун чизое ки шумо ҳама вақт дар кора, инам покупкаи охирони мара диде, чизе ки барои зиндагӣ дар кор буд. ҳама чизи хуб, чизе ки ҳамеша шумо дар корай, ҳамуро просто дар фабелик харед, ҳам бал ҷамъ мекунед оҷа, ҳам маош мегиред, ҳам мисол путёвка ягон хел мебиред. хулоса кори беҳтарин кори фаберликай. бо мегум коре ки аллакай одамо фоидаша дидагиянд, коре ки дар ҳаво нест, коре ки одам уже дидай фоидаша, яъне ки ҳамин кори мешиданияй духтаро бидроен, ранода бинависен оиди кор, шумо да маълумот метия, бо аксияҳои калон калон рафтистай, да группаи раъно розыгришҳо ҳастай. хулоса саймон намешавед. салом алейкум дӯстони азиз. дар комментария чанд кас нависад ки апай хозият шавҳари шумо куҷо шуд. дӯстони азиз, ташвиш нашавед, шавҳари ман дар ҳамин ҷай дар қайди ҳаётай. хулоса кор дай барои ҳамин дар видео кам кам вақте ки мебиёя як да рӯз як ҳафта мебиёя, уже вақти видео кунӣ ҳам намешавад ки овози раҳмоналӣ дар видео биёяд. ба ҳамин хотир рафта мебиёя грузия, инаиҷада дар батуми дар ҳамиҷа видео карда партофта буд. ман гуфтам иқа бисёр тарак видео партов, ма партов кард пичиком тамошо кунанд. гуфтам гап зада видео партов, гуфтам неки афсус ки гап зада ӯ дӯст намедорад дар камера, ба ҳамин хотир просто видео кард партов. ана корош нағзай насиб бошад, бо ба қарибӣ мебиёяд. бо дар видеои оянда ҳатман овозша шумо мефаҳмед. тамошобинон салом, ман саҳар қатиқати банда так корбонам. чӣ бояд харем? обухои шараф уже барфи яком хеле макасино дар рӯз кандиян, айсар макасин хардан дар кор. худам ҳамчунин ҳама қитай чакан хардисия. шанбе хай бозорам хеле сер одам. тамошо бинед азиз, ирӯз мо омадем ботанический сад, ҳаво безеб кард. инҷа дар хеле тортик дорем аз фирмаи шакарафути ва чайпития мекунем, кола пития. инҷа балота шидай, ира ҳоли тоза мекунанд мегӯй. лолоҳо шукуфтия не ҳама нав меша, суратҳоам нав мешаванд, офтобзадагиҳошам мекунанд. инҷа аст маст будол нест. давидем байнами точка расидем. манамы хай ҷой ёфтем. биё 100%.
تازگی گرمی سلامتی برای چای کده بیار چی زودروزی دلافروز اینجا اومدیم با تنی چیز که هر روز هوا خوش بود این روز هوا گرفتگیه هم آدم بسیار اگه با تنیست که میای بگو یگان چی نمیاری دبولو یگان چی شینه ما گفتیم که او دفعه کتی من اینجا جو رفته بودیم خیلی تبچنچه جای زور بود جا уже زاینید بود ما خیلی که هیچ که حال نمیبه اول بهار نشیده نه اکازویتا پیکنیک همه اویلوی می اومدن به حد خوش بسیار شیشتگیان уже تیاری با نوروز بعد پیشکو اتارت نوروزی بده هم زودروزی بده این هم چمچقو شدیدین این هم خیلی چمچقچه ها دیلافرو تماشا بینه اکا ایجا دا گلوی دیگه دولت توب ده اوشم اوشم نکه همه چقاق شده که این خوبی زیبایی سنتری شهر چو ایره نگاه نکدیم که خشرو کنم جا ورودی به سنتری شهر این درخت بی ایش вообще арчай заминаки буда хайм как-то так دوستا дамжа куда чудако ҷамъ шудан хай ҳам тортикшона ва питса заказшон кардем ҳоле чи питса ҳам қаддер омадеста 1 соат у рӯзам питса заказ карда будем ай bbq айко 1 соат чанд минут 10 минут раҳай 1 соат пас занг мезанам мегӯм кани питса мега ки мо равон кардем курьер раҳкум зада ман гуфтам чихе аҷои шумо то хонаи мо 10 минутай короче чихе шумо рӯй карде ина ҳозиам 1 соат шид ай ватан то батанистки рост прямой линия қатъи агар ба автобуси 3 ам бёй мурдашта 20 минут да меёй 1 соат шид можда дорем нуш мода питса заказ карда якиҷо заказ кардем сор питса беҳад дер омад неки 1 соат ждав кардем короче тамошо бинед инҷа як қолина ино меган мо мешинем нагла кани қолино яхелаҳан ягонтая кане шокшое кастумошонай пушонда шадевано ма гуфтум ча қолин яхела мешида хонат бая миёри издиватсан чия ҳол ягон шогум шада کندکوری را بینه торчон ҷоти каднаҷа бо мороженое хӯри омадам перекус таксистачи хулоса дӯстони азиз иқак шиштем кӯдако хай бозӣ карданд баъд хона омадем ҳамхе зодрӯзи дилафрӯз ба анҷом расид ва рона баъди 1 моҳ бо зодрӯзӣ шараф мешавад